Ассалому алейкум, ҳамватанон, ҳамзабонон, фурзабонон, тоҷику нури олам. Дар бораи чӣ гуфтанӣ бинем шумо дар бораи некӣ. Эрониё гапи зур доранд, ки мегӯянд, ки агар ба хубӣ зиндагӣ кардан мумкин бошад, чаро гандагӣ. Барои ҳамин мо бояд, ки доим бояд некбин бошем, некназар бошем ва некфикр, чӣ мегӯянд, пеша нек дошта бошем. Модарам ҳамаи мегуфт, ки қувваи некӣ надорӣ, бадӣ накун. мо тоҷикон мегӯям, ки некӣ бимонад ҷовидон. Барои ҳамин ба тамошобинон гуфтанем, ки касе ба касе видеои маъқул нест тамошо накунед, дар комментарӣ ягон гапи пастбаланд назанед. Мегӯянд, ки гапи ганда алами дили банда. Мо дар асри 21 ҳастем, асри пешравӣ, технология, компютер, телефон, интернет. Китоб бояд хонем, маълумот бояд гирем. Ба ҷое ки як одам мисол аз пас аз шидан ин кия, агиҷоа, ибо блогер шуда, ибо хеса гап задеста, ибо ик занак дар вақти пириш дига кор надорад, бекор шуда. Бо дар як видеои дигам нависиданд, ки ин одамо масти баъд шидиянд. Дар дурии лифт ман сёмка кардам. Мо маст шудагӣ нестем. Ман ватанам ба одамо нишон додестам, муаррифӣ кардестам, ки Тоҷикистони мо пешравӣ дида мешавад. Дар Тоҷикистони мо бисёри олам, ҳамаи олам Тоҷикистон рафта дида наметавонанд, ки интернет ҳамаи чиро хабар медиҳад, ки дар Тоҷикистон чӣ қадar пешравӣ ҳаста. Дар Тоҷикистони мо бисёр пешравӣ ҳаста. Ҳар кас оро мисол ки нишон дода наметавонад. Барои ман видео карда дар ҷое ки будам, дар одамо хабар додам, ки Тоҷикистони мо пешравия. Мо тоҷико ҳамин хел тоҷик ном кардагӣ нестам. Мо тоҷико тоҷ бар сарем. Тоҷикистон мегӯем, ки Тоҷикистон ватанам. Барои ҳамин ба касе маъқул нест видеои ман тамошо накунед. И ягон чӣ нанависед дар комментарӣ. Ман комментариҳои шуморо намехонам. Ман вақте комментарӣ хониям надорам. Як ду бор хондам, комментариҳои безеб намехонам. Комментарии ҳеҷ кас намехонам. Дигар ман дахилам як аҳд монам, ки намехонам комментариатонро. Ба касе маъқуле тамошо кунед, аз ман барои шумо фоида мешавад. Ман ягон сухани ноҷо гап намезанам. Касе маъқул нест, тамошо накунед, гапои безеб нанависед. Ман намехоҳам комментариҳои шуморо. Ҳатто агар будорам комментариам, якта удалитшон мекунам. Барое ки гапои безеб бисёр менависанд одамо. Гапои безеб як вақтҳо ман видео ба забони тоҷикӣ кардам, тамошо накарданд одамо, ба забони русиқатӣ видео кардам. Маро ватанфурӯш гуфтанд. Ман як ватан дорам. Тоҷикистон ватан ман. Ман шаҳрванди Тоҷикистон ҳастам. Шаҳрванди ягон кишвари дига нестам. Ман ватанамро дӯст медорам. Миллатамро дӯст медорам. Дар ҷое ки бошам, ай миллати ман гап мезанам. Миллати ман миллати тоҷбарсар аст. Тоҷикистон дар ҳама ҷо тоҷбарсар аст. мо миллатмонро худмон метавонем, ки дар арсаи олам муаррифӣ кунем. Бо рафтормон, бо кирдормон, бо маълумотиимон, бо наворҳое, ки дар интернет мемонем. Ҳеҷ кас аз номи миллати дигар кас гап намезанад. Ҳар кас аз номи миллати худаш гап мезанад. Ҳар кас фикр мекунад, андеша мекунад, ки кӯшиш ба харҷ медиҳад, ки як чиз аз номи миллаташ мисол ки дар зиндагиш монда рафтагӣ бошад. Дар зиндагимон бояд ки як карро кунем. Баъде ки мурдем, дига кори нек карда бошӣ ёд мекунанд. Кори бад карда бошиам ки ёд мекунанд, лекин кори нек мегӯянд, ки нек бимонад ҷовидон. Бадиро гуфтагӣ нест, ҷо бимонад ҷовидон. Барои ҳамин ман то он ки зинда ҳастам, иншоалло, ки ватанам ба арсаи олам чӣ қадаре ки қувват Худованд ба ман медиҳад, шинос мекунам. Бо саводам ба онҳо гап мезанам. Савод мо ба ҳамин рӯи олам, ба ҷаҳони мисол ҳастӣ асри 21 мо фақат бо савод метавонем, ки бо онҳо гап занем. Бо савод метавонем, ки бо онҳо мо чӣ кунем, баҳс мубориза кунем, ё ки онҳоро чӣ кунем, суханашонро ҷавоб диҳем. Сухан мегӯянд, ки сеҳри сухан. Сухан гуфтан ин ба ҳар кас ноил гаштагӣ нест. Худованд ба ҳар кас ира чӣ мегӯянд, лаёқат ноил додагӣ, чӣ мегӯянд, насиб гардондагӣ нест. Сухан гуфтан инам як ҳунар аст, як касб аст. вақте ки ман дар хатм кардани медколлеж дар Россия баромад кардам, муаллимон гуфтанд, ки ту чӣ қадар сухан шурӯъ гуфта метавонӣ. Мо ина 30 сол, 40 сол, 50 сол шикор мекунем, дар минбар баромада гап зана метавонем. Баромад кардан, сухан гуфтанам инам ҳунар аст. Лекин баъд аз қафои одамо гап заданам, айбҷӯиям, инам ҳунари баъзе одамо аст. Гуфти раҳмати модари ман, ки касбшона ин. Корро накунанд, баъд хобшона намебарад. Гапи якчанд одам гап назананд агар. Барои ҳамин бисёр касби безеб ба қафои одам гап задан. Ин дунё мегузарад, ин қиёмат абад. Чӣ қадar пеш Худованд ҷавоб додан оҷо осон нест. Барои ҳамин гуфти эрониё, ки
خوب زندگی کردن باشد چرا گندگی؟ باید به خوبی ما زندگی کنیم. باید عیبجویی نکنیم. من یک مادری هستم که فقط میخوام که با آدما فقط نیکی کنم. من بهش کردار نیستم دیگه به من کردار هستم. کردار شوین. لیکن کامنتاریتون رو من نمیخوام. نمیخوام. بیاید کامنتاری بنویسین. یگان کامنتاری خوش رو نمینویسین. برای من دیگه کامنتاری نمیخوام. من ویدیو میکنم. اون طرفی کار کسی که چیزی مینویسه توکل همون به الله تعالی. لایک موندن فراموش نکنید. подписаться برای که لایک مونید دیگه آدم‌ها تماشا میکنن سخنی خوب آدم‌ها میفهمن. برایم قبمیت. من یوتیوب یگان سوم کار نمیکنم. یگان سوم با دست نمیارم. برای سومم نمیگم لایک مونی برای که یک آدمی غیر شما تماشا میکنه یک سخنی خوب رو میرسه. میشه که حیاتش یک چی میشه که فایده میبینه. برای این مقصد میگم لایک مونی подписаться.